душанбе манзури шумо мегардад тими мунтахаби ҷавонони то 19 солаи Тоҷикистон бозии дуюми санҷиши худро бо ҳамтоёни худ аз Эрон баргузор хоҳанд кард ва чун ана дӯстони арҷманд қабл аз рақобати дастаҳои суруди миллии ҳарду кишвар садо медиҳад. рақами 19 шаҳром тими ҷавонони Тоҷикистонро тарк кард баъд аз бозии аввал ва ҳамчунин аз Озодбек Панҷиев ки дар курсии эҳтиётӣ аст ба ҷои ӯ футболбозони дигар